салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансият ҳастед. дар навори имрӯза мехостам оиди гипертонуси бачадон ва хатари исқоти ҳамл ё ин ки бо забони дигар осон карда гӯем угрожающая беременность ба шумо маълумот диҳам. аз рӯи комментариҳое ки дар WhatsApp ҳаст ё ин ки дар YouTube ҳаст маълум мешавад ки бисёриҳо мехоҳанд ки оиди ин мавзӯъ маълумоте дошта бошанд. аз сабабе ки мавзӯъ бениҳоят душвортарак аст ва инчунин калон аст, кӯшиш мекунам ки ҳарчи кӯтоҳтар ба шумо пурратар ва фаҳмотар оиди ҳамин чизҳо фаҳмонам. аз номаш аллакай маълум аст ки гипертонуси бачадон ин аз ҳад зиёд кашиш хӯрдан ё ин ки таранга будани мушакҳои бачадон мебошад. дар вақти ҳомиладорӣ чунин ҳодисаҳо бисёртар рух медиҳанд ва ин якчанд сабабҳои худро дорад. вале аз хотир набароред ки гипертонуси бачадон аз хатари исқоти ҳамл ё ин ки угрожающая беременность фарқияти калон дорад. чихеле ки аллакай дар боло қайд кардам, дар вақти ҳомиладорӣ гипертонуси бачадон бисёртар дида мешавад ва аз кадом сабабҳо метавонад ки гипертонус пайдо шавад. ҳангоме ки тифл дар бачадон аллакай калон мешавад, метавонад ки мақсад мушакҳоро зер кунад. ҳангоми аз ҳад зиёд асабонӣ шудан дар вақти ҳомиладорӣ, ҳангоми стресс, ҳангоми ба ҳаяҷон омадан ё ин ки корҳои вазнин кардан, ҳангоми ба духтур муроҷиат кардан, худаш ин аллакай як ҳаяҷони зиёдӣ аст, ҳангоми норасоии витаминҳо ва хусусан ҳангоми норасоии магний, инчунин норасоии баъзе намуд гормонҳо метавонад ки гипертонуси бачадон дар вақти ҳомиладорӣ дида шавад. дар баъзе ҳолатҳо гипертонуси бачадон ба ҳолати нормалӣ дохил мешавад, яъне это физиологическая норма. дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки ба ҳолати патологӣ дохил шавад. вақте ки занҳои ҳомиладор аз ташхиси ултрасадо мегузаранд, дар он ҷо бисёртар гипертонуси бачадон дида мешавад. барои чӣ чунин ҳолат рух медиҳад? аллакай вақте ки шумо ба духтур муроҷиат мекунед, ин як ҳаяҷони зиёдӣ аст. вақте ки ташхиси ултрасадо мегузаред, аллакай фикр мекунед ки дар ташхис чӣ мебарояд. фикр зиёдӣ мешавад. метавонад ки дар ин ҳолат на танҳо шумо ба ҳаяҷон меоед, инчунин мушакҳо низ аз ҳад зиёд кашиш хӯранд. барои ҳамин бисёртар дар ташхиси ултрасадо гипертонус мушоҳида карда мешавад. агар гипертонуси бачадон ба зани ҳомиладор ягон хел мақсад нороҳатӣ ба амал наёрад, ё ин ки дард дар поёни шикам, дард дар миён ё ин ки кашиш хӯрдани поёни шикамро ба вуҷуд наорад, ин он қадар хатарнок нест. вале агар гипертонуси бачадон дар зан дида шавад, аз болои ин дар зани ҳомиладор дард дар поёни шикам, дарди миёнҳо дида шавад, ин аллакай хатарнок аст ва онро табобат кардан дар кор. худи табобати гипертонуси бачадон вақте ки дар зан нороҳатиро ба амал меорад, он қадар душвор нест. фақат як-ду дорои махсусе талаб мекунад ки зани ҳомиладор бояд истифода барад. чихеле ки шумо медонед, барои занҳои ҳомиладор бояд ки ҳар як зан махсус бояд пеши духтур равад ва аз пеш доруҳо тавсия дода шаванд. баъди истифодаи доруҳо метавонад ки гипертонус умуман бартараф карда шавад. вале асоси ҳамаи табобатҳо дар вақти ҳомиладорӣ барои зан ин оромӣ аст. чӣ қадаре ки асаби зан ором бошад, чӣ қадаре ки зан дар ҳаяҷон набошад, ҳамон қадар ҳомиладориаш нағзтар мегузарад. аз ин рӯ ҳама гуна ҳолате ки дар вақти ҳомиладорӣ набошад, хоҳ гипертонуси бачадон, хоҳ хатари исқоти ҳамл, хоҳ выделениҳои зиёд ё ин ки камтар хунравиҳои қаҳваранг ё ин ки хунравиҳои гулобӣ набошад, бояд ки ҳамавақт зани ҳомиладор ба духтур муроҷиат кунад. дар хона бо худ табобат машғул нашавад. доруҳое ки бе тавсияи духтур мегиранд, онҳоро бояд ки истифода набаранд. бояд ки ба духтур муроҷиат кунанд, танҳо пас аз гузаштани ташхисҳо доруҳои даркориро истифода баранд, то ки ҳам гипертонусро бартараф кунанд, ҳам хатари исқоти ҳамлро бартараф кунанд. мегузарем ба хатари исқоти ҳамл, яъне угроза прерывания беременности ё ин ки бисёриҳо мегӯянд ки угрожающий. ин дар кадом ҳолатҳо рух медиҳад? вақте ки гипертонуси бачадон ё ин ки аз ҳад дарди зиёд дар зан табобат карда намешавад ё ин ки аҳамият дода намешавад, мегузарад ин марҳила ба угроза прерывания беременности ё ин ки хатари исқоти ҳамл. дар ин ҳолат метавонад ки аз ҳад выделении зиёд, выделениҳои хунмонанд дида шавад, дардҳои бениҳоят сахт дар поёни шикам дида шавад. дар ин ҳолат чӣ кор бояд кард? бояд ки зан дар вақтҳои муайян ба духтур муроҷиат кунад ва танҳо дар беморхона чунин ҳолатҳо табобат карда мешавад. сабаби пайдо шудани маҳз
угроза прерывания беременности дар чист? Якум ин аз ҳисоби норасоии гормонҳо. Вақте ки дар организми зан гормонҳои занона камтар ҳастанд, метавонад ки гормонҳои мардона баланд бошанд ё ин ки гормонҳои ғадудҳои сипаршакл нодуруст кор мекунанд, метавонанд ки чунин ҳолатҳоро ба амал биёранд. Дуюм ин инфексияҳо. Баъзе намуд инфексияҳо, маҳз инфексияҳо, вирусҳо не. Бисёриҳо гумон мекунанд ки цитомегаловирус ё ин ки герпес метавонад ки хатари исқоти ҳамлро ба амал биёрад, вале дар 90% ҳолатҳо чунин нест. Агар ки маҳз цитомегаловирус ё ин ки вируси герпес дар организми зан нав ворид шуда бошад, маҳз дар вақти ҳомиладорӣ ворид шуда бошад, метавонад ки хатари исқоти ҳамлро ба амал биёрад. Вале агар ин вирус дар организми зан вуҷуд дошта бошад, наметавонад ки хатари исқоти ҳамлро ба амал биёрад. Инфексияҳо метавонанд. Аз ҳамин сабаб пеш аз ҳомиладор шудан бояд ки ҳар як зан бисанҷад худро барои инфексияҳо ва шавҳараш низ бояд ки аз ташхисҳо гузарад. Сабаби сеюм ва сабаби аз ҳама асосӣ ин бемориҳои хромосомӣ ё ин ки бемориҳои ирсӣ. Ба инҳо дохил мешаванд ё ин ки бесифат будани тухмҳуҷайра ё ин ки бесифат будани сперматозоиди мард ё ин ки дар вақти тақсимот, маҳз дар вақти тақсимот метавонад ки ягон хел бемориҳои хромосомӣ ба гирифтор шавад ҳамон ҷанин ва тақсимот нодуруст шавад. Аз ҳамин сабаб организми зан худаш аллакай чунин ҳомиладориро инкор мекунад ва кӯшиш мекунад ки чунин ҳомиладориро афтонад. Метавонад ки аз ин проблемаҳо, маҳз ҳамин агар ки бемориҳои ирсӣ бошад ё ин ки хромосомӣ бошад, худаш исқоти ҳамл шавад ва кӯдак биафтад. Дар тамоми давлатҳои Европа дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ, яъне то 10-12 ҳафтаинаи ҳомиладорӣ, агар ки хатари исқоти ҳамл дида шавад ё ин ки гипертонуси бачадон бошад ё ин ки хунравӣ дар вақти ҳомиладорӣ дида шавад, чунин ҳомиладориро барқарор намекунанд ё ин ки нигоҳ намедоранд. Агар ки кӯдак афтид, муайян намекунанд сабаби афтиданашро ва чӣ хеле ки мегӯянд сахранид намекунанд. Дар Федератсияи Россия, дар давлатҳои СНГ чунин ҳомиладориро ҳаракат мекунанд ки нигоҳ доранд, яъне ки сахранид кунанд ва кӯшиш мекунанд ки тавассути гормонҳо маҳз ҳамин хунравӣ ё ин ки хатари исқоти ҳамлро боз доранд. Вақте ки исқоти ҳамл ба амал омад, аллакай чӣ тавр муайян кардан дар кор мешавад ки сабабаш дар чӣ буд? Бисёри занҳо гумон мекунанд ки вақте ки зан худаш ташхисҳо мегузарад, дар он ҷо муайян карда мешавад ки аз кадом сабаб буд исқоти ҳамл. Дар асл бошад ин хел нест. Вақте ки исқоти ҳамл ба амал меояд, бояд ки маҳз аз ҳамон кӯдаки афтида шуда ё ин ки аз ҳамон ҷанини афтида шуда ташхис гиранд ё ин ки гистология ё ин ки анализи даркорие ки ҳаст мегиранд. Танҳо аз ҳамон ҷанине ки анализ гирифтанд ё ин ки ташхиси гистологӣ гирифтанд, дар он ҳолат муайян карда мешавад ки сабаби афтиданаш дар чӣ буд ё ин ки сабаби инкишоф наёфтанаш дар чӣ буд. Аз ин рӯ дӯстони азиз, чӣ гуна ҳолате ки дар шумо дида намешавад, бояд ки шумо ба худмуолиҷа машғул нашавед, бояд ки ба духтур сари вақт муроҷиат намоед. Умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. Чун ҳар вақта фикрҳои худро оиди навор дар комментарияҳо пешниҳод созед. Саломат бошед.